Ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори Кохи Лоиқ Шералӣ маҷлиси тантанавии Комиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баргузор гардид. Чорабиниро раиси Комиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода оғоз намуда, меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намудаву пас он суруди миллӣ садо дод. Баъд аз садо додани суруди миллӣ раиси Комиҷроия Мурод Шукурзода ба сухан баромада, ҳозиринро бо фарорасии ҷашни бузург 30-солагии истиқлолият муборакбод намуда, аз муваффақиятҳои дар таи 3 сол ба даст омада сухан гуфт. Инҷо мехоҳам чанд сатриро ёдовар шавам, ки давраҳои таъсиси ҳизбамонро нишон медиҳад. Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон яке аз ҳизбҳои бонуфуз дар тамоми қаламрави кишвар маҳсуб ёфта, нимаи аввали соли 1993 аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон идеяи ташкил намудани он бо номи Ҳизби Халқии Тоҷикистон ба миён омад. Ҳамин тавр, 10 декабри соли 1994 анҷумани муассисон дар бораи ташкилёбии ҳизб қарор қабул намуда, оиннома ва барномаи онро тасдиқ кард ва 25 июни соли 1997 анҷумани сеюм номи Ҳизби Халқии Тоҷикистонро ба Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон табдил дод. Дар анҷумани чоруми Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон интихоб гардиданд. То кунун Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавқеи худро дар ҷомеа устувор намуд ва камнафарони огоҳанд, ки ин созмони ба нуфузу эътибори баландшарафёб гардида дар гузашта аз сӯи як гурӯҳи ташаббускори 22 нафара ташкил ёфта буд. Ҳозирини гиромӣ, ҳамсафони азиз, Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо азми қавӣ ва эътимод ба ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, аъзоён ва ҷонибдорони ҳизб талош варзида, бо иҷрои амалҳои хайру накӯ, корҳои ободонӣ ва созандагӣ минбаъд низ баҳри амалӣ намудани талаботи оиннома ва барномаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, дастуру супоришҳо ва иқдомҳои неку созандаи сарвари муаззами ҳизб муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қарору супоришҳои Кумитаи иҷроии марказӣ ва вилоятии ҳизб ҷаҳду талош хоҳад кард. Ҳамаи шуморо бори дигар бо ҷашни бузурги 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистони азиз шодбош гуфта, бароятон саломатӣ, саодати рӯзгор ва ватани азизамон осмони софу шукуфо таманно мекунам. Идатон муборак, ҳамдиёрони азиз. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода низ дар маҷлис ҳузур дошта, ҳамаи ҳозирин ва роҳбарияти Комиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистонро бо иди фархунда ва муваффақиятҳои беназирашон шодбош гуфт. Раиси шаҳр инчунин иброз дошт, ки Ҳизби Халқии Демократӣ дар пешрафту ободонии кишвар саҳми арзанда дорад. Ин аст, ки аввалин маҷлиси тантанавӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолиятро аз ҳизб шурӯъ намуданд ва инро иқдоми нек арзёбӣ намуд. Мудири шӯъбаи кор бо ҷавонон, роҳбари намояндагии ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон, созандагони ватани Комиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Фирдавс Саидов сухан намуда, паёми шодбошии раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Исмоилзода Зуфар Муртазохонро ба саҳми ҳозирин расонид. Ҳамҷорони азиз, ҳамсафони гиромӣ, дар сарнавишти ҳар як миллату халқият саҳифаи дурахшон расидан ба истиқлолу озоди комили давлатӣ ба ҳисоб меравад. Ҳамин гуна санаи хотирмонду фаромӯшнашаванда дар таърихи миллати тоҷик 9 сентябри соли 1991 мебошад. Тавре ки сарвари давлат таъкид намуданд, таи даврони соҳибистиқлолӣ миллати кӯҳанбунёди мо таҷрибаву собиқаи давлату давлатдорӣ, марҳилаи тақдирсози расидан ба сулҳу ваҳдати миллиро паси сар кард ва дар шоҳроҳи амалӣ намудани нақшаҳои азими созандагӣ, ки ҳадафашон бо тақдири наслҳои имрӯзаву оянда пайванди мустақим дорад, қадамҳои устувор гузошт. Боиси қайд аст, ки дар сарҷаму муттаҳид сохтани аҳли ҷомеа ба раванди бунёдкорию созандагӣ, раҳнамун сохтани ҳамватанон ба ташвиқу тарғиби дастовардҳои истиқлол дар байни ҳизбҳои сиёсӣ амалкунанда ҳизби мо ҳамеша мавқеи пешсафиро ишғол менамояд. Мардуми шарифи Тоҷикистон ба хотири таҳкими пояҳои давлатдории навини худ, сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ беш аз пеш кӯшиш намуда, ба сӯи дастовардҳои бештар қадамҳои устувор мегузорад ва нуфузу эътибори мамлакатро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам устувор мегардонад. Бо чунин ниятҳои орзуҳои нек бори дигар хурду бузурги кишварро, аз ҷумла сокинони шаҳри Панҷакенти бостониро бори дигар ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик гуфта, ба ҳамаи шумоён тандурустӣ, хонаи обод ва ба ватани маҳбубамон сулҳу осоиши пойдор ва пешрафту тараққиёти рӯзафзунро орзу менамоям. Ҷашни истиқлол муборак! Раиси кумиҷроии вилоятӣ муҳтарам Исмоилзода Зуфар Муртазохон. Дар фарҷом Муҳаббат Собирова, сарвари коллеҷи тиббӣ ва чанд тани дигар сухан намуданд. Баъдан як қатор фаъолон бо сипоснома, чанд тан аз собиқадорони меҳнат бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо ва чанд нафари дигар бо шаҳодатномаи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент сарфароз гардонида шуданд. Бо ҳамин чорабинии тантанавӣ бо суханронии раиси комиҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ба итмом расид.